охирон хосияти логаритм ин ивази асос аст. пас аз инро дида баромадан биёем ба хотир биёрем кадом хосиятҳои мо дида баромадем дар дарси пешина. Якум ин буд агар а дар дараҷаи логаритми а б бошад, агар дуюм ададҳо баробар бошанд баъд б баробар аст. Дуюм агар дуюм адад ба якдигар баробар бошанд вақт ба як баробар аст. се агар логаритми а ягон адад як ин вақт бояд 0 мешавад. Дар инҷо фаромӯш накунед асос а ҳам вақт мусбат бошад ва ба ғайр аз як. 4 агар мо ду адад байнашон зарб дошта онҳоро ҷудо карда метавонистем. ҷамъи логаритми а n ки барои исботи он гуфта будем ҳам вақт якро истифода мебарем. Агар тақсим бошад тарҳ мекунем n ва шашум дар дарси пешина мо бо як дараҷа гуфта будем, масалан логаритми бигзор а б дараҷаи m бошад, m пеш аз логаритм меомад зарб шаванда. Имрӯз нигоҳ кунед ина бо васеъ карда метавонем формула. Агар а ам дараҷа дошта бошад, дараҷаи б ҳамчун суръат мебиёяд, дараҷаи а ҳамчун махраҷ мебиёяд. Логаритми а б навишта метавонем. Яъне хусусияти пешинаро мо камтар бо васеътар кардем истифода бариша. Ва ин дарс бошад ивазкунии асосҳо. Яъне агар мо ягон логаритм дошта бошем ки дар инҷо гуфта шудааст, ба ягон асос ҷудо иваз карда метавонем. Масалан логаритми чанд бошад 5-4. ба кадом асос шумо мехоҳед иваз карда? Масалан ба 10 мо ино метавонем логаритми 10-4 ин адад ҳамвақт ба сурат мебиёяд ва асоси пешина ба махраҷ мебиёяд. Логаритми 10-5 инро сода карда логаритми 4 тақсим логаритми 5 навишта метавонем, чунки мо 10 метавонем нанависем агар 10 бошад. Ва ин барои чӣ лозим аст? Барои баъз саволҳоро сода карда тез кор кардан бояд баъзе вақт логаритмҳои асосшон бояд якхела кунем. Ду логаритмҳои якхел дода мешаванд, мо онҳо якхел карда кор карда бояд тавонем. Масалан чӣ бошад? Логаритми 3-5 зарби логаритми 5-3 ба чӣ баробар аст? Чӣ дида метавонем асосҳо якхела нест ва байнашон зарб аст. Мо ягон қоида надорем. Дар ин қоида агар ҷамъ бошад пайваст карда метавонам. Ки дар инҷо ҷамъ нест, байнашон зарб аст. Асосҳо иваз кунам. Кадом асос бошад? Ба ҳамашон якхела бошад асоси. Бигзор асоси чанд бошад? 4 бошад ё 10 бошад ё 20 бошад. Ба кадом асос ки бошад ҳам вақт аз ҳама қулайтар ба 10 гардондам. Чӣ мешавад? Логаритми 10-5 ба 10 гардонем. Логаритми 10-3 зарб аст ба логаритми 10-3 зарби логаритми 10-5. аз инҷо чӣ ки дида метавонем байнашон зарб аст. Ин ҳарду ифода якхела аст. ино якдигарро ихтисор мекунам. ин ду ифодаам якхела ҳастанд, якдигарро ихтисор мекунам ва ҷавоби мо дар охир ба 1 баробар мешавад. яъне зарби ду ин логаритм ба 1 баробар аст.